салом дӯстон, гапи имрӯза вале арзандаи диққатҳои шумо дӯстони азиз ин гапҳои гуфта Эммануэл Пети мебошад. Собиқ бозингари мунтахаби Фаронса ки чемпиони ҷаҳон дар соли 1998 ва чемпиони Аврупо 2000 аст, як вақтҳо дар Челси ҳам бозӣ мекард. Дар омади гап ин мардаки хуб гуфтааст ки номзадии Жозе Маурино барои мураббигӣ дар Челси мувофиқ хоҳад буд. Ин гапу чап замоне пайдо шуданд ки вазъияти Челси он қадар хуб нест ва дастам дар зинаи 11-уми Премер лигаи Англия аст. Маурино бошад баъди ронда шудан аз Рома бекор аст ва метавонад бори сеюм ба Лондон биёяд. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими олами футбол аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайк қиматбоҳи худро гузоред. мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобатҳо интизор мебошанд. Тоттенхем дар майдони худ Брайтони сарсахтро интизор аст. Рома бе Жозе Маурино рақобат мебандад бо Интер. Лидерони Бундеслига Байер ва Бавария байни худ зӯрро муайян мекунанд, а Реал Мадрид интизори Жирона мешавад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Мауриньо дӯсти хуби Абрамович ягона мураббие аст ки 3 маротиба бо тими Челси чемпиони Англия шуда буд. Вақти тренер буданаш бошад аз журналистон сар карда ҳеҷ касро гапзанӣ намемонд. Яке аз бузургтарин мураббиёни футболи муосир ва машҳур бо лақаби Асобини вақти буданаш дар Челси солҳои 2004, 2007 ва 2013, 2015 8 ҷоиза ба даст овард. 3 маротиба қаҳрамон шудан дар Англия аз ҷумлаи он корномаи бузурги Жозе дар Челси мебошад. Хулосаи гап барои мухлисони Челси Жозе пири кор ва нафари пуреътибор аст. Сценарияи ба Челси овардани Жозе мумкин дар калаи Тод Боули айни ҳол чарх мезанад, вале гап сари он аст ки оё худи Маурино мехоҳад бори дигар ба Лондон биёяд, зеро таҷрибаи охиронаш дар Лондон бо Тоттенхем чӣ тавре медонем на он қадар ширину қандим буд. Так што Эммануэл Пети чун як дӯстдори Челси ҳолу муҳаббаташро ба ҷо кардан гирад. Як проблемаи муҳими Челси агар бо мураббӣ ва наёфтани натиҷаи даркорӣ бошад, проблемаи аз ин калонтар раҳгумзанӣ дар бозор аз барои бозингар аст. Вақти моликони нав ин даста ба дараҷаи зиёд харид кард ки намедонад киро ба майдон биёранду киро аренда диҳанд, вале новобаста аз ин бозам Челси дар бозор асту бозам харидор. Ин навбат дастаи таърифӣ вақти трансферҳо дучори мушкил шудааст. Мегӯянд ки дар Лондон нархи пурраи Френки де Йонгро якбора дода наметавонанд ва дар фикр задаанд. Ин ҳам ба хотири проблемаҳо бо фейрплеи молиявӣ аст. Вайроншавии қоидае ки аз барояш Челси аллакай шата хӯрда буд. Соли 2019 FIFA Челсиро ҳини амалӣ кардани трансфери бозингарони то 18 сола умуман 29 ҳолати вайронкунии қоидаҳои трансферӣ ба 1 сол аз харидани бозингар маҳрум карда буд. Бо ҳамин сабаб фикр мекунам ин навбат дар Челси дуюмбора ба ҳамон як харсанг пешпоӣ намехӯранд. Френки де Йонг бошад аз замони гузариш аз Аякс ба Барселона аз ҷумлаи он нафарони серталабот дар бозор аст ки ва ҳар тобистону зимистон ӯро касе гирифтан мехоҳад. 2 сол пеш агар МЮ барояш даводави сахт дошта буд, ин навбат бошад Челси мехоҳад де Йонгро ба сафи хеш шомил кунад. Нархи ваъдагӣ бошад барои Френки 40 миллион евро ва Мудрик мебошад. Михаил Мудрики таърихӣ аз Украина ки ба 100 миллион омаду акнун бар ивази нисфи нон ва чанд тангаи дигар мехоҳанд аз ӯ халос шаванд. Мушкили ин трансфер бошад дар он аст ки пул аз барои де Йонгро чӣ тавре гуфтем якбора дар Челси спорида наметавонанд. Сабаби инро аллакай мо гуфтем, вале давоми кор чӣ мешавад? Албатта ки тобистон хабардор мешавем. Дар Италия бошад гапу кор аз ин ҳам ҷиддитаранд, зеро он ҷо гап сари пули бештар меравад. Шайхони Саудӣ баъди соҳиб шудани Ньюкасл дар Англия дар Италия ҳам дастдарозӣ ба тимҳои топ доранд. Чӣ тавре мегӯянд иштиё вақти хӯрохӯрӣ пайдо мешавад. Ин навбат саудиёни слишком пулдор бо нархи 900 миллион евро Ромаро хариданианд. Ба хаёлам мухлисони Рома ҳам барои забондароз шудани тимашон дар ҷоизагирӣ ба ин нияти арабҳо розиянд. Фонди давлатии саудиён ки дар баробари доштани 4 тими асосӣ дар ватан боз Ньюкаслро дорад, гапҳоро дар Италия сар кардааст. Гуфтушунидҳо барои харидории Рома аллакай оғоз шудаанд. Дар сурати муомилаи хуб байни ҷонибҳо дастаи маҳбуби Тоти бо 300 миллиони дигар барои сохтмони варзишгоҳи нав дар Рим ба даст меорад. Фикр мекунам бо пули наву сармояи бузургам варзишгоҳ нав мешаваду ҳам ҷоизаҳои нав. Дар баробари ин шиму костюми Де Росси ҳам ба пуррагӣ нав мешавад.
дар Испания бошад нав Тони Кросс намёк дода буд ки аз Реал пенсия меравад. Ҳамон замон гапу чап атрофаш зиёд шуд. Маслан нашраи футбол Италия менависад ки ин олмонии 34 сола тобистон метавонад чун агенти озод ба Ювентус гузарад. Юве ҳам ки дар ҷамъкунии пирони кор таҷриба дорад, ӯро метавонад дар роҳи гирифтани скудетто хуб истифода кунад. Вале аз ҷониби дигар Анчелоти он қадар аз рафтани Кросс хурсандии сахтам надорад. Дон Карло чанде пеш гуфта буд ки агар Кросс нияти рафтан карда бошад, значит аз футбол дилаш монда аст. Мумкин аст футбол дар Реал дилаш монда бошад ва ӯ мехоҳад бо тими дигар хурсандиро идома диҳад. Дар Реал агар ба хотир орем, Кросс аз соли 2014 инҷониб дар мубориза аст ва чӣ ҷоизае ки дар футбол аст, аз гирифтанаш аллакай серупур шудааст. Ӯ қаҳрамони ҷаҳон соли 2014 ва соҳиби 11 ҷоиза дар Бавария, 21 ҷоиза дар Мадрид аст ки аз ин 4 трофеи Лигаи Чемпионҳо мебошанд. Хулас ки Кросс ҳам дар сурати рафтан ба ягон дастаи дигар фақат барои дамгирӣ меравад. Барои Ювентус бошад, дар чунин шароити километрҳо дурмонӣ аз скудетто нафарони дамгир каман дар кам дар коранд. Ба ҳамин тамом боридан ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гайров хайбордарон дар паноҳи Аллоҳ.